шура чира бо маълумот додан дар кор барои бародарон? маълумот асосӣ барои на давлени Ко? фаиди барун ҳа барои давлени на Ко? давлени хоб барои печени печина барои ҷигара тоза кардан Мгм. нами дору бисёр ушку фоида додага барои зоб мана барои бародарое ки глазок Зрениша, ҳа? Зрени, ҳа? не глазокшон сар шидага У чия геймарид анам не геймари дига чиза и геймаритай геймарид не геймаритай барои пешонӣ не и барои глазок ёдам сар не геймаритай мегум барои пешонӣ бародарон ина бо кор дефамен геймари дохаму геймари дига чиза геймари геймаро дига геймари у наужа она ҳаст онаш бародар барои геймароишам ҳастай сагара разбор дорем ҳамҷо дикаса хидмон ба хидмон соз намегирем барои жилутка асос бе як чизи дар кори